салом алейкум, бачакои хушрӯи асли бисяк. мо дар шумо бояд расонем, агар нарасонем ку дар назди худованд ҷавобгар мешавем ки чӣ ба шумо фаҳмидем ҳамин чиёро мункараву аз раҳ нагардонед. Барое ки дар ҳадиси пайғамбар омадаги ки касе ки аз шумо мункара мебинад ё ки ба забон бояд гӯяд ё ки бо дасташ ёрдам кунад ё ки дуо кунад. мо ак бо даст шуморо ёрдам карда наметавонем. Ба даст маъное ки чӣ хел мисол ки инсон чӣ надорад, ба забон мисол мегӯем не, а бо даст чӣ хел ёрдам мекунем. Бо даст мисол ки инсон мегӯяд ки ман қуръон хонда метавонам, қуръон надорам, ё қуръон харида метавемиша, ё ки мегӯяд мехоҳам сатр кунам, ҳиҷоб кунам, лекин пул надорам, харида метавемиша, ё ки мисол мегӯяд ки ман масҷид рафтаним, попӯшӣ надорам, дар зимистон ки пӯшида равам масҷид, попӯшӣ харида метавем. мисол ҳамин чизое ки ёрдам мекунем. А вақте ки нашуд ёрдам кардан гапа мисол ки гӯш накардам, баъд дуо мекунем. Лекин ман ба ҳаққи шумо дуо мекунам, лекин шумо худтон бояд дуо кунед. яке дар ояти қуръон ки аз раги ҷона ба шумо наздик ҳастам, Аллоҳ таоло мегӯяд ҳар касе ки шумо дуо кунед дуои шуморо қабул мекунад. мегӯяд ку аъузу биллаҳи мина шайтони раҷим адъуни астаҷиб лакум. дуо кунед, мегӯяд ба тарафи ман, мегӯяд дуо кунед, талаб кунед, ман дуоҳои шуморо ҷавобшо мегардонам, мегӯяд Аллоҳ таоло. бале, лекин як чиз дигаре бо дар шумо гуфтанем ки дар сураи зилзилат омадаги дар ояти охираш ки касе зарраи неки кунад мебинад, зарраи бадӣ кунад мебинад. кори баде кардем мегирем чиша самараша ва кори некам ки кардем мегирем самараша. зарраи неки мега ку аъузу биллаҳи мина шайтони раҷим фаман яъмал мисқола зарратин хайран яра. касе ки зарраи неки кунад мебинад. ва ман яъмал мисқола зарратин шарран яра. касе ки мисқол як заррае ки мисол ки бадӣ кард ба ӯ бармегардад. агар бинем ки одамое ки мебиёнд дар Россия мебиёнд ман россиянам, вай бачаи ман россиян шудагие, мисол падару модар хурсанд мешаванд ки Россия рафта, лекин омада ҳамун падару модара чӣ накунем, чӣ мегӯянд, орзуша вай накунем, нашканем. падару модар бо орзуи шумо мефириста ба Россия ки кор кунед, биё як оила барпо кунед, зиндагитонро беҳ кунед. не ин ки равед дар Россия мисол ба ҷое ки як мушкилитонро осон карда бояд мушкили ҳал нашавандаро гирифта биёрем. бемории сироятшавандаи ВИЧ-СПИДа. барои ҳамин чӣ мегӯянд, ақл пояи давлат аст. эҳтиёт ними ҳаёт. бачаҳои ёши, бачакҳои хушрӯи Тоҷикистон, эҳтиёт кунед худона, эҳтиёт кунед. мо шуморо ҳамчун фарзанд, ман фарзанд дорам, ҳамчун фарзанди шуморо ман насиҳат кардам, ҳамчун додар мисол аз ман касе ки бисёр хурда аст, ҳамчун ҷиян, ҳамчун писар шуморо мисол чӣ мекунам, насиҳат мекунам ки аз кораи бад дост кашем, бо рафиқои бад наздик ҷӯрагӣ накунед, ба ёди худованд бошен. аз хона биромадем дуое ки роитон кардам ки дар видео гӯш кунем, дуоро хона биромадан ба хона баргашт омада дуо хонед, ба ҳоҷатхона омада дуо хонед, ҳоҷатхона биромада дуо хонед, пеш аз намоз хонидан дуо хонед, пеш аз хоб рафтан дуо хонед, аз хоб хестан дуо хонед, мисол ки аз хона биромадан дуо хонед. гуфтам ки баргашт омадан магазин медорем, бозор медорем, дуо ҳаста мехонем, медорем. дар раҳ меред дуо хонда зикри худо карда равен, вақте хоб меред худованда зикр карда хоб равен. ҳамаи ин даруни шуморо бақувват мекунад. шуморо аз чӣ мегӯянд, корҳои бад ин чӣ мекунад, шуморо раҳо метавад иншоалло. бале, барои ҳамин эҳтиёт кунед худатона, бачаҳои хушрӯ. илтимос аз рафиқои бад бо мегӯям ку бо мо шимоша бо декшини сиёша хаста бачаи ёша хонаш дар ҷӯша, мисли як ҷӯраш мегӯяд ки биё бирем ҷам надоре, биё мерем я мешинем чорта гап мезанем, духтаракои хушрӯфати чақчақ мекунем. лекин дар арабо як чи аст, мегӯяд ки ҳар як кори бад мегӯяд аз вай сар мешавад. ассалом мегӯяд, салам, ибтисам ва мавъид ва лиқа. якум мегӯяд салом метиҳад, баъд табассум мекунад, хаста баъд ваъда метиҳад, охирӣ мекунад. ваъд ва лиқа, ваъда метиҳад ва охирӣ мекунад. баъди охириш чӣ мешавад, ба ӯ шайтон мегӯяд ки ман дар пештонам, биё кора ҳал мекунем. аъузу биллаҳи астағфируллоҳ. ҳамин хел аст. барои ҳама кор аз чӣ сар мешавад. ассалому алайкум духтараки хушрӯ. ман вақти донишҷӯ будам душанбеда, вақте танҳо меомадам, соли 2001 буд. ин вақт ман 28-29 сола будам. аз паси ман бачакҳо меомаданд тоҷико, салом медоданд, духтараки хушрӯ, салому алайкум исуси. ман ҷавоб намедодам. баъд меомадам ки ҷавобшро намедодам. бо бачакҳо бахшо медонед чӣ мегуфтанд, ин карай намефаҳмад, ин чӣ ба ҷавоб наметиҳад. дар душанбе хеле қатъивай мекарданд.
بعد خونه اومدم پدر رحمتی گفتم که پدر جون همین خیلی پدر گفت که چوبید بچه‌م رنگ بود پردگی سبسفید گفتم که آخه بچه‌ها قفا اومده سبزن سلام دادن علیک نگفتم بگو بچه با من میگه پدر مادرم میگفتم با گفت کنی جیبی نقل که چی شده گفتم اوتا جونم خیلی میگه رقم تلفن تا بتي سوسمو ترى میشناسیم پدر جون نمیگه که رقم تلفن تا نمیتیم که موقع بگردم رحمتی پدرم گفت خب رقم تلفن ندادی شو خیلی نگرفتی بیاریشون که ببینیم که اوتام گام میزنی اوتا جون روا این احمق خب پدرم وقتی میگشتم میگفتن که دخترم پوری زور کردی شوخی میکنم پدرم که بعد میگفتن که بترک من خیلی شوخی میکنم بوار دارم خیلی میگفتن که چی بناورشون دخترم دختری زوری تو خوب شون کردی قشنگ کردم نظری احمق قرا ابله هورا خوب شون کردی رحمت پدرم خیلی میگفتن دیدین من 28 ساله بودم من خیلی گپ میپرسیدن بچه‌کو میگن که من سطر دورم تو قراتستان فکر میکنن که سطر دور اوسونه میسو گپ در آوردن نه инсоне ки нахоҳад кун инсоне ки бо аллоҳ таоло робита дорад инсоне ки дар худованд таваккал карда мегардад буро ягон кас дар ягон ҷо ягон кор карда наметавонад ина шумо мисол барӣ дар тоҷикистон мара хеле гап мепарсанд мехоҳам ба караки мендохтам бо мефтаги кара чия моро намефаҳма бош мебини кар несте ба фикр ки изо мекаша ё метарсе касе боядаш уш мегӯяд ки и сатр дора қати бачаҳо гап намезананд бо хушмо бо мара дар пиши ман гап застиянд ҳамара обсуждат кардистиянд бо ҳам айтани фикри мара чӣ кардистиянд ба хушум гуфтаистиянд бале нешуда мисол да Судан мисол мара Молдаван ка натонист бурда фреб кара қати арабо хӯронда да Чечня ҳам занакора меоранд зино мекарданд мара ягон занак то хӯрда кунад ин ҳаминҷа да гуфтам бача омад барои свет ки бисоз мекунем зино ина Тоҷикистон да мисол дар ҷое ки мо набошем ку робита бо худованд дошта бошем ку Аллоҳ таоло моро чикор мекунад ҳифз мекунад якумш ба Аллоҳ таоло бояд мо робита дошта бошем баъд ӯ тарафаш баъд мисол ки малоикаҳо моро ҳимоя мекунанд ва чизи баъд худованд моро ҳеҷ гоҳ иншоалло ки намегузорад ки касе ба мо бадӣ кунад ё ки бадиеро раво бинад миннатдорам зинда саломат хонасар бошад